وکیلان محترم در نتیجه раиси ҷумҳури Тоҷикистон рӯзи 28 декабр дар паёмаш ба парлумон аз вазъи муҳоҷирони корӣ, тарбияи олимони мутахассисон, фарҳанги тарбият, норасоии мутахассисон, эҷоди монеа дар таҳсили духтарон ва чанд бахши дигар изҳори нигаронӣ кард. ӯ вазъи муҳоҷирони кории тоҷик ба хусус занонро ташвишовар унвон кард. шароити шахсан шароиту зиндагии муҳоҷирои меҳнатии тоҷикро дар хориҷи кишвар нағз медонам. برای ما شما عیب نیست. نه اینکه مردها زنهای تاجیک بانوان تاجیک در مهاجرت هستند هزارها هزار. ما ننگ و ناموس داریم. صدها نفر از حساب مهاجرات صدها زیادتر اصلا ما جسد بیاریم از دیگر جا. اونایی که برای پیدا کردن رزق روزی برای فرزنداش، چونکه ما رهبران از بالا تا پایان فقط فکری میباشد نفسی بدی خود را داریم. раиси ҷумҳур нигаронӣ кард, ки Тоҷикистон захираи бузурги маъданҳои мухталиф дорад, аммо мутахассисони ҳирфаӣ дар ин бахш кофӣ нест, то ин захираҳо омӯзиш ва коркард шавад. гуфтанд ки маориф ман ба тамоми чӣ қадар пуле ки бояд лозимош бояд мо ба маориф бидем, ба соҳаи тараққиёти илм деем ва ҳамчунин аз соҳаи илм камтар танқид карданд ки мутахассис тайёр намешавад. ин албатта бисёр муҳим аст барои мо, чунки имрӯз мо сохторҳои гӯем ки вазорат дорем, вазорати илм дорем, академияи улум дорем, вазорати маориф дорем, вале мутахассис нест. мутахассис бисёр кам аст. бинобар ин гуфтанд ки бояд ин масъала аз нав бозбинӣ шавад ва хуб яъне ки дар оянда бояд мо дорои мутахассисои хеле баландихтисос бошем. дар баробари эроду интиқод раиси ҷумҳури кишвар аз коҳиши мизони камбизоатӣ рушди иқтисод тавсиф карда, ҳамчунин хабар дод, ки маоши кормандони буҷавӣ дар соли оянда 40% ва нафақа 30% боло бурда хоҳад шуд. дар меҳвари ҳамаи мавзӯъҳое ки президенти мамлакат ба алоҳидагӣ бисёр муфассал таҳлил карданд, мавзӯи аслӣ шоистагии инсон дар ҷомеа ва фароҳам овардани шароити зиндагии шоиста барои инсон, фароҳам овардани муҳити муносиб барои кору фаъолияти инсон меистод ва дар ҳар мавзӯе ки таъкид мекарданд ба масъалаи ҷойгоҳи Тоҷикистон дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ва муносиб сохтани мутобиқ сохтани рушду тавсеаи ҳамаҷонибаи кишвар ба шароити ҷоҳонишавӣ таъкид мекарданд. аммо Шокирҷон Ҳакимов, таҳлилгари тоҷик, бар ин аст, ки паёми имсолаи президенти Тоҷикистон мисли солҳои гузашта хусусияти ҳисоботи ҳукуматро дошт, ки ин мутлақо нодуруст аст. موافق مقصد می بود که با در نظر داشته امکانیت و شرایط های اجتماعی و اقتصادی تاجیکستان، اقتدار حربی و دیگر فرصت هایی که تاجیکستان ما در حال حاضر دارد با 30 دقیقه پیام محدود می شد و با دو سه مسئله های مبرم سیاست داخلی و خارجی متوجه شده وظیفه های اولین درجه پارلمان در همکاری اجتماعی با مقامات اجراییه اعلام می شد و اینچنین جهت اصلاح علت‌های بوده که خود پرزیدنت اقرار شد تدبیرها می‌اندیشیدند. маъмулан раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар паёми солонаи худ ба парлумон дар бораи фаъолиятҳои гузашта ва ояндаи ҳукумат суҳбат мекунад. Эмомалӣ Раҳмон дар поёни ҳар сол паёмҳои солонаашро ба парлумон ва мардум ироа мекунад. маъмулан баъди паём дар сохторҳои давлатӣ баъзе тағйироти кадрӣ сурат мегирад. ин сол маълум нест ки чӣ тағйиротҳое дар назар аст.